соли 2022 дар вазорату идора корхонаву дигар муассисаҳои буҷетии ҷумҳурӣ қоидавайронкунии молиявӣ зиёдтар ба назар расидааст. тавре дар нишасти хабарии Қарахон Чилазода раиси палатаи ҳисоб гуфт, дар натиҷаи гузарондани 191 чорабинии аудиторӣ қоидавайронкунии молиявӣ дар ҳаҷми 376.9 миллион сомонӣ муайян гардидааст, ки нисбати соли сипаришуда 94 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар мавриди чӣ қадар барқарор шудани ин маблағҳо Қарахон Чилазода раиси палатаи ҳисоби Тоҷикистон чунин гуфт. палатаи ҳисоб дар вазорату идораҳо, марказ, гурӯҳҳои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, бонкҳо, субъектҳои хоҷагидорӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ дар давраи ҳисоботӣ дар соли 2022 191 чорабинии аудиторӣ гузаронида қоидавайронкуниҳои молиявиро ба маблағи 376.9 миллион сомонӣ муайян намуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли сипаригашта 94 миллион сомонӣ зиёд мебошад. оиди бартараф намудани камбудиҳои норасиҳои муайян гардида, чораҳои мушаххас андешида шуда, қоидавайронкунии молиявӣ ба маблағи 375.5 миллион сомонӣ, аз ҷумла ба буҷет 275.4 миллион сомонӣ, ба корхона ва ташкилоту муассисаҳо 100 миллион сомонӣ барқарор карда шуд, ки ин 99.6%-ро ташкил медиҳад. инчунин Қарахон Чилазода раиси палатаи ҳисоб афзуд, ки 19 нафар дар соли 2022 дар натиҷаи гузарондани санҷишу таҳлилҳои палатаи ҳисоби Тоҷикистон аз вазифа барканор шуданд. дар маҷмӯъ соли сипаришуда 323 нафар ба ҷавобгарии моддиву интизомӣ кашида шуданд. ба иттилои раиси палатаи ҳисоб, ин нафарон бинобар сабаби изофанависӣ, насупоридани андоз ва дигар қонуншиканиҳои молиявӣ аз вазифа сабукдӯш шуданд. аз ҳисоби риоя нагардидани қонунгузории андоз, изофанависӣ дар корҳои таъмири сохтумонӣ ва дигар хароҷотҳои ғайриқонунӣ қоидавайронкунии молиявӣ ба маблағи 21.2 миллион сомонӣ муайян гардид, ки аз он 21.1 миллион сомонӣ барқарор карда шуд. ҷиҳати бартараф намудани камбудии норасиҳои молиявӣ ба вазороти идораҳо, корхонаҳо, муассисаҳо ва марказҳои лоиҳаи сармоягузорӣ 31 хулоса ва мактубҳои ахборотӣ бо тавсияҳои судманд ирсол карда шуда, аз баррасии онҳо 34 қарору фармонҳо қабул гардида, 323 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва моддӣ кашида шуда, аз ҷумла 19 нафар аз вазифаи ишғол намудаашон озод карда шуданд. ҳамчунин гуфта шуд, ки ба наздики қонуни наве ҷиҳати қоидавайронкунии молиявӣ таҳия мешавад, ки аз дигар қонунҳо ба кулли фарқ дорад ва баъзе сабукиҳоро низ дар худ дорад. ба гуфтаи Қарахон Чилазода раиси палатаи ҳисоб, ин қонун бо санади гурӯҳбандӣ шуда ба он хотир таҳия мешавад, ки на ҳама қоидавайронкуниҳои молиявӣ зарар ҳисобида мешавад. аз рӯи талаботи стандартҳои байналмилалии оиди ба ҳисобгирии нишондиҳандаҳои натиҷаҳои чорабиниҳои аудиторӣ, санади меъёрии ҳуқуқи нав дар шакли гурӯҳбандии қоидавайронкуниҳои молиявӣ таҳия ва қабул хоҳад гардид, ки он аз шакли ҳисоботҳои амалкунанда кулан фарқ дошта, дар он мафҳуми зарари молиявӣ пурра аз байн бурда мешавад, зеро на ҳама қоидавайронкуниҳои молиявӣ зарар ҳисобида мешавад. дигар қоидавайронкуниҳои молиявие, ки баъзе ҳолат аз мадди назар дур мондаанд, ба инобат гирифта мешавад, бо пешниҳоди тавсияҳои судманд ислоҳ карда мешавад. ба таъкиди Қарахон Чилазода раиси палатаи ҳисоб, дар давраи ҳисоботӣ ба мақомоти қудратӣ 100 мавод ба маблағи 364 миллион сомонӣ ирсол шудааст. мавриди зикр аст, ки бино ба маълумоти роҳбарияти палатаи ҳисоб, дар соли 2022 бо сабаби эълон гардидани мораторий 29 корхона аз нақша бароварда шудааст. ҳамчунин гуфта шуд, ки ҳамкориҳои байналмилалии палатаи ҳисоб дар сатҳи хуб қарор дошта, дар фаъолияти палата омӯзиши стандартҳои байналмилалии аудит роҳандозӣ гардида истодааст. Парвина Самандарзода, Радиои Тоҷикистон.